ассалому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. дӯстои азизи ман, ирӯзи 16 декабра ҳаматона душанбе будагиё тоҷикистон будагиё барфи аввал қатъи табрик мекунам. баъдан гуфтанем ки духтарако дер накунед. ана инчунин ирӯз академияи атомӣ дар Москва баргузор мегардад. Ман вия видеомда гуфтам 9 сол шид, не 5 сол шид дар Москва дар кушодашавии атомӣ ва ирӯз ҷашн мегирам. одаму чимчиқакушона метиям, хеле чимчиқаку вознаграждения доранда за мастерство. Ман рафтагӣ нестам. Аймо апай Гулҷаҳон, Шоира Бону, Шаҳноза, ҳамин духтаро меравам, видеоша ба мебинем. ана гуфтанем ки духтарако, занҳо, ай ҳозир метавонед биёед ҳамкорӣ кунед. рангина духтарое ки номбар кардам, оликои калон бигиред. хеле ки медонед дар ширкати атомӣ кор кардан қиин нест. дар 6 моҳ як бор харид мекунед. ягон чизи дар зиндагӣ лозимтар ва шиносода тавсия медиҳед. ду кас мебиёранд, ҳама одамо як бори харид мекунанд, тамом ҳамахе команда мешаванд, ойликда мегзаранд. ина як моҳа ойлики ма дар рӯи экран. шумо низ метавонед анамихе кор кунед, вақтона беҳуда нагзаронед. ай хона берун намебуроед, кор борта карда дар пеши кӯдакот ойликои нағз мегиред. духтарако, барои ҳамкорӣ кардан рақамҳои рӯи экранда бинависед. мо шумо дар оиди кор пурра маълумот медиҳем. ана тамошобино, барфакам борид. гулои ма конкретно дар таги барфо мондан. короче, баҳор нашид. оно гулакои зард, хосам барф бурдиста. ира бинед, соати 5 мо бедор шудам, барф. на я 3 соат чида будайда бориданша. не гулои ма мемрана, мурданам биге мешава. бели розиштам ёх када. ана охир дӯстои азиз, ирӯз чандума? 16 декабр, нимаи 2 декабр, якум моҳи зимистон. ана дӯстои азиз, ман қағоз пӯшидам ки урус шарф гирифта будам. гуфтам и шарф мада чӣ дар кора ки не дар кор шид. накози тарафи корвон ба тарафи офис рӯзи шанбеам и уже надам панҷум як шанбеа ма кор накард, отдих накардаистам, без выходных кор кардистам. соат 8 буромадистам, мерам ай пай кор бор. дӯстои азиз, озин нигоҳ дорам ки чӣ падарка интересненький барои занако кунем дар соли нав. аку падарка қимат бо карда наметонем, ягон чизе ки арзона бошам, интересненький бошам. бисёр вариантҳо ҳаст. ман як соат коробка соз кардистам, натонистаистам. ба фикри шумо чӣ интересненький арзонак ҳастай? як кас мегӯяд ай борои ширкати атомӣ. ана ҷамъомади тозончӯ, ман мегӯям ширкати атомӣ бороша медонӣ чанд сумай? ман монда наметонам. сладости монем, открыткаоша ҳозир печат мекунем. 50 касем, 50 открытка аст, қатъи 50 пожеланияи отдельные. где-то мо 60 бояд открытка кунем. далер бо мо партнёр дорем. партнёромон да бояд рӯй кунем, одамои қадрдон ки мода ёрдам мекунанд, аз ҷумла шумо ва дигаро. хулоса як гала вай дафтарчама биёр дилафрӯз навистан дар кор. вай мо успеҳ намекунем, ҳамаи кора сразу дар ёдмонам намемонад. бо ҷомона муайян канем дар куҷо мешава. одамомон ҳамашон уже ҳастанд. ана соат боатш ҳамаш ҳалай. ана якта меҳмон дорем барои табрикот мея, урам ҳал кардем. значит китобча падаркаҳо мондиям. баъд бояд дусета падаркаи слад, короче дидая 10таи дига падаркаи кӯдакона кардан дар кор. барои шиносои наздик монами корбор қад сари кор доштагимонда кӯдакошонда рӯй мекунем. коргарононда не
мақсад одамое ки аввал моро ёрдам кардаги ин як дуюм открыткаҳоро ирӯз бояд кунем ҳамаша пожеланиёшо бинависем пожеланиёш 50 та отдел ҳар хелайда ман мисол ягон мероприятия мерам ҷахе метиҳам конверти ҳар каста алоҳида пожелания навистага иша мехона интересный мешавашон значит ина ирӯз кардан дар кор баъдан ини коробкаҳо сабират кардан дар кор хай пага ҳамаи кора мо бо то рӯзи шанбе кунем барои ки рӯзи якшанбе мо уже ҷамъомад дорем ба боҳонаи соли нав я дигар қати ай наздик шинос мешем я дигарам мебинем тайёримон сахт рафтеста администратор мега чӣ мепишем ман мерам аку ман вақт надорам аку бо ҷои киртар пушем бирем гуфтум наки меганам куртаки дар туи манеҷа каде куртаки 100 сомона магарам пушум бирам о куртаама бурдум дузанда омад дар ширкати ҳатто мекор мекунам вале куртаама бурдай вестиш нестай хаёли аз анг занам гум чиштам куртаима айҷаш гуфт мекушом кушод мешаваба ҳай и вариантам ҳоли меби анаиҷа дӯстои азиз творческий бардака ира ман саҳар хӯрдам завтраки ман як бокалшик буд ва дар бораи духиёл ма шуморо алоҳида видео кадаги нақл мекунам як ҷо духиёи арзон промокоди таҷмама қати 40% скидка беҳад сифати хуб қати бигире ира алоҳида видео мекунам и сладостиёро мо ода овардиян и пакеторо бояд мо сабирать кунем иҷа бардак полностью бардак аз окном снег и очень холодно в Тюрсо. Штатифи мо гирон корбор айру миллион рафтиста гарчанде ки рӯзи шанбе одамо истироҳат мекунанд дӯстои азиз барфора бине ошидан барфборирам тамом шидам қаборид дилафрӯз қатил алиш ошхарӣ рафтеста атлас гуфтем кор кардастем даоҷа открыткаҳоро тайёр кардастем гуфтем ки я ош гирем биём анҷа бихӯрем ина атлас омадем ки мегаҳуяй хунукай дарс пуштагиай қатиаму столо ҳол дорем дурун мебарем берун меёрем аввал ном понота бубуро оз як клиент мон бомеса қошуқ мон биёр дилафрӯз мода стол накривад дора қати муҳои аҷинаш аҷинес у нас нон салатики фарфутики чакашка ва салатаро просто ҳуй кун не ята калон дорем дина чӣ хӯрда будем ята калон доштем ёфти огардон шонку багир қошқи майда наёрӯз бе офис можеранг хонашта и пичоқ айдия гир на қошқи калона бушуй наҳа як қошқа ки чӣ доштаем ду қошқ дорем дали райхонашон овардаги арз ош заказ када инаҳа пластмассира бушу ира бушу дӯстои азизи ҷаранде чӣ хишта тапочка мапочка уже ранг фона ина ёро бар бушу ужада вот замини раковинашо намони ба дастат бушу бо биёшу тарелка бдаям дӯстои азиз ина оши мо салатомона бинеда тарелкаҳои беҳад фасон чакара далер нағз мемонада иҷа новогодний ош пацана кровь на асфальте кровь на асфальте тамошобино вай кардем обед кардем чидем аз влога монтаж мекунам мепардом бо бегаи влога мепардом ана як клиент омадеста амро ҷавоб дием ба бояд бирем бо печат кунем открыткаҳомона лоса як галакор